Ассалому алейкум тамошобинони азиз. Салом алейкум. Бо дар бораи ин филми Туи Муборак гуфтанӣ ҳастем. Ман ҳамчун сценарист ва продюсери ҳамин филм ва режиссёр Акмал Ҷумаев комментотона хондем. 50% довольны, бо 50% недовольны. Ай меброя ки чӣ кӯре накуне ки все равно бо ёфт мешуда одаме ки айта довольны нест. Баъзе одамо дар ҳамин коммент нависиданд ки ин репетитсия ё ки чия жанрша нафаҳмиданд аксарият. Ҳамо дама як чӣ гуфтанем, ҳамин киноро нагзаронда аввалаш тамошо ки байхелаш менависа ки бемаъния ота авлиё нести ки аввалша бини охирша фаҳми оли мон то охирша буроя ба бугу. Тоҷи ки мо як камбудӣ дорада намега ки ма айб да ма ма нафаҳмидам. Мега бемаъне и ай. Намега ки ма нафаҳмидестам ҳамин чиза, мега и бемаъния и гандай. Дега ҳамун комментора бихом бо одамое ҳаст ки фаҳмидиян баҳогузорӣ кардестиян, баҳо додестиян амира. Дар бораи жанрш бо ин Акмал худаш ҳамчун режиссёр гап мезана. Марҳамат Акмал. Ман фикр мекардам ин стила бисёриё нафаҳмиданд. Ман барои ҳамин жанр ба шумо озуи ҳамашро мефаҳмонам. Филми Туи Муборак стили нав дар синамои мо мебошад. Лекин дар хориҷа бисёр ин стилро истифода мебаранд. Ина мисол мегирем филмҳое ки дар хориҷа гирифтанд. Репортаж, Супернян комедия мебошад. Париж город мёртвых, Паранормальные явления, Ведьма из Блэр, Монстра ва Хардкор. Ҳатман ин филмҳоро тамошо кунед ва худатон мефаҳмед ки филмамо мо чӣ хеле ба навор гирифтагем. Ва гуфтанам онад ки бо забони русӣ гӯем агар ин стилро снёмка из первого лица мегӯяд. Дуруст. Ин ҳамин тариб. Филми мо стилаш ҳамин аст. Бо хай худо хоста боша бо дар оянда бо ягон филмҳои нав пешниҳоди шумо мегардонем. Ана ҳозира шуда боша хай кадоме тамошобинои аслии хидмона бестен бо презентатсияи киномона тамошо кунем. Кадоме ҳам хея асари дастаки даромад хай во метавонанд ки буроянд. Дига ягон ҷои интереснешан барои шумо нест. Хонаободу сарбаланд бошед. Хай. Салом алейкум ба мухлисони филмҳои масакавӣ, ҳаҷвӣ. Ман Акмал Ҷумаев. Имрӯз мо намоишро ташкил кардем ва ҳунармандонро даъват карда ба онҳо сипосномаи худро медиҳем аз номи студияи Сомон. Марҳамат. Фарёд мекунем Алиҷони Зайниддинро. Салом алейкум Алиҷон. Марҳамат, ин сипоснома ба шумо аз номи продюсер Алишер Равшанов ва студияи Сомон. Марҳамат, барои филм чӣ гуфтаниё доред? Ташаккури зиёд пешавал. Ташаккури зиёд ба ҳамон мухлисое ки ва подписчикое ки дастгирӣ карданд. Мара яъне ки коргардон, яъне продюсери ҳамин филми Туи Муборак Алишер Равшанов ва Акмалҷон Ҷумаев мара дар ҳамин филм даъват карданд. Ҳазор раҳмат, ташаккури зиёд. Хело ҳам хурсанд шудем. Ин дуюм сипоснома ки яке аз якташ филми Гурезаҳо буд, дуюмаш ай Туи Муборак. Ҳамин хеоли рафтан мегӯяд бо дастгирӣ подписчико ва мухлисо. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Мардуми ғариб ба пеш. Зинда боши Алиҷон. Марҳамат. Шинед? Ҷуда? Дар ҳамонҷо. Мо даъват мекунем Бо киё? Субҳон Тоиров. Марҳамат Субҳон бо кличкаи бачаи мама. Зинда боши Субҳон. Ина сипоснома чӣ гуфтаниё дорӣ? Марҳамат, гап зан. Аввало салом алейкум дӯстони азиз. Раҳматномаи худро ба Алишер Равшанов мерасонам ки моро дастгирӣ карданд, ба ин қолаҳо расидем ва Акмал Ҷумаев ба шумо ҳам сипосгузорӣ менамоям ки шумо моро ба ин зина расондед ва ҳаракат мекунем дӯстони азиз филмҳои навтар, ҷолибтар, аҷибтар барои шумо пешкаш мекунем
ташаккури зиёд бори дигар ба Алишер Равшанов ки моро дар филми Тӯи муборак даъват кард. Устоди азиз аст. хуб дар оянда иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки филмҳои беҳтарин, хубтарин, ҷолибтарин ба шумо пешкаш намоем. Зинда бошед. Ташаккури зиёд. Сар баланду хонобод бошед. Ҳама вақт бо мо бошед ва нафта намонад дар канали Ҷумаев ТВ дар канали Ҷумаев ТВ подписаться кунед ва сомон обязательно обуна шавед. Зинда бошед. Марҳамат бачаи маман гузаршин. Бо як ҳунарманда фарёд мекунем ки дар филми Тӯи муборак нақш офаридааст. хонуми бисёр зебо меҳрангези Убайдуллозода. Марҳамат. Меҳрангезҷон, салом алейкум. Сипос. Нома ба шумо. Марҳамат. Амалиёт. Раҳмат ба Алишер ки дар дуюм филми хича мара даъват кардеста. Раҳмат ба Акмал якум филмам дар нақши Лола дар кинои Гурезао буд. бисёр хурсанд мешам, қадр мекунам, фарёд мекунам. ташаккур барои даъвататон дар филм. Зинда бошед меҳрангези Убайдуллозода. Марҳамат гузашта шинед. боз як ҳунарманди дигар Дӯстмурод Шарипов ки афсус он ҳоло дар ин ҷо нест, дар тӯи маъракаҳо банд аст. мо инро ҳатман ба ӯ медиҳем, дар ин тараф мемонем ва Ҷурабек Раҳимовро фарёд мекунем. устоди мо. Марҳамат устод. биёед. ин сипоснома барои шумо. зинда бошед устод. Марҳамат. таманниёти шумо барои филми Тӯи муборак. خیلی چونونه که همتون تماشا کردید بسیار یک فیلمی عجایب برآمده است. فیلم من باوری دارم که از طرف کارگردان جوان علیشیر جان تهیه شده است. ما در این فیلم من هم اشتراک کردم، من هم با همراهی شمایان. فیلم زمانوی است. خواهش میکنم از کارگردان که باز همه خیلی فیلم های خوب و همه خیلی فیلم های تماشاباب تهیه کرده پیشکشی تماشابیان گردم. بعد نگفته نماند که آدمی که گناهکاری همین حاضره اشتراکی ما بود Алишер Равшанов رو دارم. برای خودت مرحمت یعنی سخنهای شیرین با مخلصانت میکردی بسیار خوب میشد. раҳмат барои сипосномаи додагитон. чӣ қадар ки кӯчкар бет мегуфта якта дета ҷамъ шава, зара ҷамъ шава, дарё шава. иншоалло ними хонара абоиш кандеса ҳамунҷора пир мекунем ба мухлисода чӣ бугум. мухлисора гуфтанем ки ай дастмон омадагиша кардем. иншоалло бо ҳаракат мекунем ки аз инда бо беҳтар шам кунем. ана кадомеда ба қариби кинои кадем ай шаб то саҳар қариб ки 50% мухлисонмуда маҳқул набуд. ай ӯ манзарат барое ки ҳар чизи ӯ интизор будан хости дили ваё нашуд. акадомеда маҳқул бошам ӯ бо хурсанд. алишерҷон равад тамом марҳамат гузашта шид ва ногуфта намонад ки пеш аз ин ҳама устодон буданд ва мо ба устодони ҳурматшон мекунем. мо сипоснома додаем ва ҳамон вақт камера набуд ки мо сиёмка кунем ва шумо нишон диҳем. барои ҳамин манзарат мехоҳем ва алишерҷон бо чанд гуфтаҳо дорад. марҳамат ман мешинам дигар барандагира ба ту медиҳам. дар бораи филм агар ками маълумот бугум хай ҳамин хел шуд ки ҳамин хулоса да омадем. гапа ростиш ин сценарияи нав нест. акмал худаш медонад. бисёри кори ман қатъиями акмал мегузара. коргардон ман Акмал Ҷумаев. мо чанд сол пеш вақт квартира даяса се буд баёд аста. где-то 5 сол пеш. 5 сол пеш сценарияи Тӯи муборака ман Акмал да омадан нақл карда будам. Акмал мада ҳамон вақт гуфта буд ки ҳамин кинои зур мешавад. тои вақта блогерҳо бисёр шуданд. тои вақта блогерҳо бисёр шуданд. хай ҳаракат кардем ки блогери шахсан роли ма ҳамон роли буд ки блогери қишлоқа бояд ман боз кунам. блогере ки дар деҳот зиндагӣ мекунад. хай як 2 моҳ ришу буруда мондем. хел дар риша гирифтем буруда мондем. ҳаракат мекунем ки ҳамин чиз умедвор мешавем ки ҳамин чизи мо шумода маҳфуз шавад. баъд як чизи дигара гуфтанем
подписчикон ва тамошобинони азиз, тамошобиноне ки моро тамошо кардастанд. Шахсан айноми худам агар гап занам, ҳеҷ кара задиват накарда, ҳамин филми моро вақти тамошо мекунед, коммент кунед, ганда ҳам боша, нақсш ҳам боша, коммент кунед, бинависед, лайк ҳам монед. И ягон чизи моро зиёд намекуна лайки шумо. Комменти шумо қати давлати мо зиёд намешава. И қа комменти лайки шумо мекунед, 2 ракат намози моро вақтша гирифта наметавонад. Не ки мо солаш қати мезанем, моҳаш қати вақт мона ба хотири шумо тамошобино мезанем. ҳаму дар мо мебинем ки яъне аҳамият медодиянд, яъне тамошо мекардиянд моро, бо ҳаму моро дилмона гарм мекунаву айдими ҳамин кормон мешем. Тамом ҳам гуфтанӣ доштам. ҳақиқат Алишер гапи хуб гуфт ва ҳамавақт дастгирии шумо пешравии мо. Кучка чӣ гуфтаниё дорӣ барои ҳамин масъала? барои масъала яъне гуфтаниём ки бисёр филмҳои ҳаҷвида мара файрод мекунанд, барое ки режиссёр Акмал Ҷумаев ва продюсери ҳамин кино медонад ки айҳудаш каме ҳам боша мебурам бо хайхтон бо баҳо метаҳем. Онҷа менависем ку кам-кам кам-кам комментари овдор мекунед, комментари ов мекунед. Хайр бисёриҳо мара медонанд ки ман хеле бозӣ мекунам. Ташаккури зиёд ба он нафарое ки гапҳои хуб мезананд ва дастгирӣ мекунанд. Ҳазор раҳмат ба он нафаро, касе ки моро ҳар гап мега, моро метонем ҳар гап гуфта, не ки мо ба таи дил мегирем. беҳтаре. Марҳамат устод, барои ҳамин филм фикротона мегуфтем, бисёр хуб мешуд. раҳмат. акнун чӣ мегӯем? мо дар бораи ҳамин филм гуфтанем ки дар инҷо бо ҳамроҳи мо бисёр ҷавонҳо бозӣ карданд. ҳамаи ҳам ҷавононе ки дар ин филм иштирок карданд бениҳоят хуб бозӣ карданд. лекин ман гуфтаниам ки минбаъд дар филмҳои мазҳакавие ки мана Алишерҷон таҳия мекунад, пешкаши тамошобинон мегардонад, ҳамеша ҳамаи борборӣ кунад, ҳамеша бо ҷавонҳо бошад, ҳамеша ҳамаи ҷавонҳоро дар сафи якум монад. барое ки имрӯзҳо ҷавонҳо нерӯи моанд, ҷавонҳо аз ҳама созмонтаранд. имрӯз мо аз ин касб бениҳоят хурсандем ки дар байни ин қадар ҷавон моро ҳам даъват кардам, мо дар инҷо нақш бозӣ кардем. бениҳоят мо аз ин Алишерҷон хурсандем. Зинда боше. раҳмати калон. Зинда боше устод. Марҳамат Субҳон Тоиров, фикрои худ барои ҳамин филм. Рости гап, тӯли як сол аст ки дар ин касб масалан кор мекунам. бори аввал аст ки чунин ифтихорномаро мегирам. ин барои ман хеле муҳим аст. хуб, ташаккури зиёд ба Алишер Рафшанов ки дар ин лаҳзаҳо маро дастгирӣ мекунад, ба Акмал Ҷумаев, ба устод Алишер ки Кучкар Бетмен ки дар ин лаҳзаҳо маро дастгирӣ карданд ва ҳаракат мекунем иншааллоҳ аз ин ҳам кинои хубтар, беҳтар барои мухлисони худ пешкаш кунем ва иншааллоҳ боварӣ комил дорем ки акай Алишерҷон ба қуллаҳои баланд мерасад ва ҳатман интизор бошед филмҳои нав. умедворам ки филм ба ҳамаи шумо маъқул мешавад дӯстони азиз, барое ки дар ин филм тамоми мо заҳматҳомона, нерӯҳомона гузоштем. иншааллоҳ умедвор ҳастем ки филм ба ҳар яки шумо маъқул мешавад, зиндаву сарбаланд бошед. раҳмат ба онҳои ба аввалан ба акои Алишер ки маро ба ин филм даъват карданд. хуб, баъдан ба устод Акмал Ҷумаев ки маро дастгирӣ карданд, баъд ба Кучкар Бетмен. хуб, чи дигар чӣ гуфтанем? раҳмати калон устодо. ҳама бораи мо устодо. Зинда бошед. раҳмат дӯстон барои фикрҳоят. суханро ба Алиҷони Зайниддин метаҳем бо тахаллуси Кучкар Бетмен. марҳамат. фикрҳои худ. ташаккури зиёд Акмалҷон Ҷумаев, яъне ки устоди қадрдони ман, яъне ки бисёр мана дастгирӣ кардем. ташаккури зиёд Алишер Равшанов, яъне ки продюсери кинои Тӯи Муборак. Спасибо, братан. За поддержка меган, чӣ хеле меган. мара даъват намуд барои ҳамин филм, яъне ки Тӯи Муборак. ташаккури зиёд бар ҳамин филм мара даъват кардем, яъне ки бо ёрии ҳамун подписчикҳо, бо ёрии ҳамун дӯстое ки бисёр лайк мемонанд ва мора ҳамун лайкҳо ба қуллаҳои баланд расондестай ва устодо, яъне ки коргардон, продюсерҳо моро файрод мекард ба ҳамин хел филмҳо. ташаккури зиёд боз ҳам
садсолаву сарбаланду хона обод бошед. Зинда бошед. Алиҷони Зайниддин, раҳмати калон Алиҷон ва суханро ба меҳрангези Убайдулло метем. Марҳамат, фикрҳои худ тоза барои ҳамин кино аз сидқи дил ба мухлисон. ташаккури зиёд ба Алишер, дуюм филмаш ки маро даъват мекунад. ташаккур ба Акмал файрод кардан дар ин филм ва ман фахр аз он мекунам ки бо устодои хело ҳам бузург дар ин филм нақш бозӣ кардан, дар нақши асосӣ. ва ба ҳамон мухлисое мегӯям ки комментария менависанд аз тарафи мисол барои киноҳо хубам биган қабулай, бадам биган қабулай. Балки чиза фарқ надорам. беҳтарин бонуе ки бо мо ҳамкорӣ мекунад Меҳрангерҷон, ташаккури зиёд. Бисёр гапҳои хуб мегӯям мирам. Ташаккур. боз як сипосномаи навбатиро ба коргардон Акмал Ҷумаев месупорем барои ёрдамҳои бардагӣ. Раҳмати калон. Агар ягон гуфтаниё дошта бошӣ баҳри мухлисонат, марҳамат. ҳатман гуфтаниё дорам. дар инҷа ҳама гуфтаниёи худашонро гуфтанд ва ман гуфтаниём ки бо Алишер Афшанов мо як хеле гап задана сар кунем. Дигар пеш рӯи мо ягон чиз гирифта намешавад ки 3 рӯз мо барои як кино, барои як сценарий, барои як саҳна мо фақат суҳбат кунем ва маслиҳат кунем. Ягон вақт нашидае ки Акмал ама занг занам ай ним соат кам гап зада бошем. Ягон вақт любое время ягон чира пирсидани да занг занам 50-60 соат ҳам меравад. ҳам хеле маънои гапи ман ҳамин аст ки ба гуфти рӯзҳо занимапанимая мегӯянд. ҳамдигарфаҳмӣ дорем ва дар оянда мо кӯшиш мекунем ки бисёр бо филмҳои зур ва аҷоиб барои шумо гирем. барои ояндаи филмҳо чӣ гуфтани Алишер? кадом масъала? масъалае ки ҳамин филмро мисол ман бовар дорам ки дар комментариҳо бисёр менависанд ки дуюм сезонашро барорен ё нарорен. барои масъала хай ака дар бораи масъалаи дуюмуш то што кино бо дар оянда хай мебинем. агар ба шумо маъқул шуда бошад, подписчикон, тамошобинон меҳрубони мо, анака қадрдони мо, шумо дар онҷа бинависен комментда. ахай ҳамунҷа мехонем иншоалло чӣ хеле ки коммент ба осмон намера. ай ҳамун нигоҳ карда метавонем ки бо давоми кинои орзурам битем. чӣ хеле ки дидем нав флеши нав зад я историяи навам метавона брава бикунад. ё ки кинои меҳмони нохондара давомша мегирем. ба ҳамира мо метавонистем давоми кинои меҳмони нохондада туғрӣ кунем. не ки мака гуфтем ҳама ки ҳамин подписчикора ҳамун чизо комментора мехонем. фақат як кино гуфтем, як кинои нав созем. ҳамин киноро сохтем. агар шумо да орзу маъқул боша, историяи орзура мекунем, бо я 2 моҳ буруд медавонем тамом. агар буген не ҳамун гиргак, оли ҷомау тоқия месуд. история бо гиргака давом мекунем. ва Алишер Афшанов ба фикрам як чизро да ёдод баровардӣ ки бисёр барои ин филм ки ба мо бисёр ёрӣ расон. одамҳое ки дар ин филм бисёр ёрдами худшона расондан, и як благодарности ки ба хиёл май замин то осмон миннат дорам ба Лутфулло Давлатов, ба Моҳпайкар Ёрова ва Толибҷон Бобоев, ана апаи ки Зулфия. агар беё ма хиёл мекунем ки кино қа интереси намешид. береаксия ба ё, беиштироки ба ё. Когда одамои легенда дар кинои прасои бозӣ мекунанд ва кинои прасои по-любому легенда мешавад. раҳмат ҳама устодода барои даъвати моро рад накардагишон. ташаккур. бо як чизи дигар ногуфта намонад, пеш аз ҳама мумкинае ки кинои муҳтоҷи бахта кунем, барое ки ним шамо аллакай гирифтем ва аллакай кино хела шуд вақти соати хиша ждат дорад. боварӣ дорам ки ба шумо маъқул мешавад. чӣ хеле ки шумо дидем иш чӣ хеле ки буромад, бай бо худо хоҳа бо ай ида беҳтара. хай ҳаракат мекунем да ҳаракат. бале ҳаракат мекунем ва ман фикр мекунам операторро бояд файрод кунем. навбардор одами главни ки бевай ба фикрам бевай номаи навбатӣ дода мешавад ба оператори филми Меҳмони нохонда 1
шавҳар дар иҷора яъне меҳмони хунда 2 аз шаб то саҳара бо киное ки гирифтаги орзу тӯй муборак 4 филм бо муҳтоҷи бахта қатъи совместна бо як оператори дигам оператори нағзай ова бо ваҳобиддин сафаров не ки ӯра мо ҳеҷ наметем дар кино ҳеҷ кор накардаи ҳамон кино давриба иш боша ба Суроб Шарипов бахшида мешавад. Марҳамат Суроб Шарипов. Одаме ки ин одаме аст ки всегда за кадр места намебине кия ҳамин филмора ба навор гирифтаги одам ин ҳамин одам аст. барои ки ҳамин моро бисёриҳо мебинанд хиёл мекунанд ки осон айдидан лекин ҳамонро дидан шабоку айпас камера мебина ин ҳамин одам аст. ягон таманниёт дошта бошӣ. ҳама садар сарбаланд бошад. Карам каи ҳастанд. Хайр хуш мекунем тамошобинони азиз, ҳатман бо мо бошед. Ҳама каса хайр.